ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон бояд дар бораи президенти кишвари худ бояд маълумот дошта бошад. Ва ман фикр кардам ки ин видео барои мо муфид мешавад, яъне фоиданок мешавад. Ба ҳамин хотир хостам дар бораи президенти кишварамон як маълумот тайёр кунам, яъне дар бораи тарҷумаи ҳоли президентамон ба шумо маълумот медиҳам. Канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош. салому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Имруз тасмим гирифтам ки дар бораи президенти кишварамон муҳтарам Эмомали Раҳмон ба шумо камеам бошад маълумот диҳам. Ин мавзӯъ фикр мекунам ки барои бисёри шаҳрвандони ҷумҳуриямон писанд меояд, чунки шояд бисёриҳо донад, бисёриҳо ҳам надонад. Ба ҳамин хотир хостам ки дар бораи президентамон ба шумо маълумот диҳам. Ба ҳамин хотир тасмим гирифтам имрӯз ана ҳамин мавзӯъро барои пешрафти кори мо якум дар видео лайк монед ва видеоро худ ёзирманд кунед, дар имо поделиться кунед, баъдам ба ҳазор мешинем тамошо мекунем. Омода бошед, мегзарем ба видео. ин навбат чанд маълумотро дар бораи президенти кишвар ба шумо пешкаш менамоям. Донистан хуб аст. Эмомали Раҳмон 5 октябри соли 1952 дар ноҳияи Данғараи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар оилаи деҳқон таваллуд шудааст. фаъолияти меҳнатиашро соли 1969 баъд аз хатми омӯзишгоҳи касбию техникии рақами 40 шаҳри Калининобод ҳоло сарбанд ба ҳайси устои барқ дар корхонаи равғанкашии шаҳри Қурғонтепа шурӯъ намудааст.
من یک شبادر میکردم که در امان وقت روابری درکار بود که فدایی میلت باشد. خودش را قربان دارد و میلت را سرجم کند. چشمی فریبی کس نرسد تا به اتحاد، از چشمی کج نگاه نگهبان ملت است. ظلمت شکست و دستی ملامت دراز کرد، شکری خدا کنه که رحمانی ملت است. او جان ملت است، او جان ملت است، رحمانی ملت است. او جان ملت است، او جان ملت است. شکرانه آبادی وطن، شکرانه میکنیم که وطنمون تینج و آرام است. سپاسگزاریم با سرور دولتمون که این قدر وطن عزیزمون رو تینج و آباد کرده. ҳамватанони азиз, шумо мехоҳед граница ё ин ки сарҳадро гузаред, аммо намедонед бо ки раваму бароҳат равам. Пас бародар Тимур шуморо аз Москва ва Московский област омада аз ҷои зистатон гирифта мебарад. ва хубияш дар ҳамин ки барои патент ва дигар ҳуҷҷатҳои лозима ба шумо кӯмаки худро мерасонад. Ва як ёрдами дигар аз канали Ҳамнаво барои муҳоҷирон аз номи канали Ҳамнаво занг занед, ба шумо 300 рубл скидка мекунад. рақамҳо дар рӯи экран, занг занед, ба шумо роҳи сафед хоҳонед. хуш бинандагони азиз, ин буд як навори дигар ба поён расид. фикр мекунам ки бисёр навори муфид буд, яъне фоиданок буд. фикр мекунам ки ба ҳамаи шумо писанд омад. ва инчунин ин намуд видеоро хоҳед, ҳатман дар комментария нависед. ман будам бо шумо Али Акбар. то видеои оянда дар паноҳи худованд бошед. او افتخار و نصرتی ارمان ملت است، فرخنده بخت و حمد و ثنا خوان ملت است، فرخنده بخت و حمد و ثنا خوان ملت است. گویند مدام یار و برادر به هم شویم، گویند مدام یار و برادر به هم شویم. ملت وجودی میهن و جان ملت است، ملت وجودی میهن و جان ملت است، او جان ملت است، او جان ملت است، سناخان ملت است، او جان ملت است، او جان ملت است، سناخان ملت است. من یک شبادر میکردم که در امان وقت روابری درکار بود که فدایی میلت باشد. خودش را قربان دارد و میلت را سرجم. چشمی فریبی کس نرسد تا به اتحاد، از چشمی کج نگاه نگهبان ملت است. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.